ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия санавбари Абдулҳамид. филиали ширкати саҳомии Untitled Chapter Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади тақвият бахшидани пойгоҳи техникияш 15 номгӯи техникаву механизмҳои нави махсус гардонида шуда, ки бо мақсади дар сатҳи хубу сифати баланд амалӣ намудани таъмин ва нигоҳдории роҳ истифода мешаванд, харидорӣ намуд. гузориши хабарнигорони мо. имрӯз ба парки техникии филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон 15 номгӯи техника ва механизмҳои нави махсус гардонида шуда, ки бо мақсади дар сатҳи хубу сифати баланд амалӣ намудани таъмир ва нигоҳдории роҳ харидорӣ шудаанд ворид гардид. онҳо намунаи беҳтарини чунин техникаҳо маҳсуб шуда, аз техникаҳо барои бартараф намудани асфалти осебдида ва хобонидани асфалти нав, мошинҳои калони боркаш ва ғайра иборат мебошанд. иқдоми мазкур шаҳодати он аст, ки азми роҳбарият ва кормандони филиали ширкат баҳри нигоҳдории роҳи мавриди назар қавӣ ва нияташон нек аст. таъмиру таҷдиди роҳҳо аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, баробари ба вуҷуд омадани вайроншавии кӯчактарин дар роҳи Душанбе чаноб бетаъхир чораандешӣ мешавад. дар масири имсола таъмиру таҷдиди роҳ зиёда аз 50 километр таъмири куллӣ ва зиёда аз 100 километр таъмири ҷорӣ карда мешавад. илова бар ин, дар ояндаи наздик пурра нав намудани асфалт дар роҳ низ ба нақша гирифта шудааст. лозим ба ёдовар аст, ки бо фаро расидани мавсими гармо дар минтақаҳои Варзоб, Зарафшон ва Суғд таъмири роҳ шуруъ шуд. муҳимтар аз ҳама, барои таъмири роҳ мутахассисони ҳирфаӣ ва техникаву механизмҳои замонавӣ ҷалб шуда, 3 корхонаи 3 соли асфалти марбут ба филиали ширкат, ки дар минтақаҳои Варзоб, Зарафшон ва Суғд ҷойгиранд, дар тавсеаи ин раванд саҳми бориз доранд. бо дар назар дошти он, ки қисмати зиёди роҳи Душанбечаноб аз минтақаҳое мегузарад, ки аз офатҳои табиӣ зиёдтар осебпазир аст, дар ин ҷода фаъолияти филиали ширкат назаррас аст. дар лаҳзаҳои аввали рух додани тармафароӣ, лағжиши сангпора ва ғайра, кормандони намояндагиҳои филиали ширкат баҳри бартараф намудани он камари ҳиммат баста, бо ин мақсад кормандон ва техникаву механизмҳои заруриро сафарбар менамоянд. дар маҷмӯъ кормандони намояндагии филиали ширкат дар минтақаи Суғд бо дарки муҳимияти масъалаи мавриди назар фаъолияташонро дар ҳама самт, аз ҷумла харидории техникаву механизмҳои махсус гардонида шуда вусъат бахшида, корҳои зиёдеро ба сомон расонидаанд. сокинони 3 ҷамоати деҳоти ноҳияи Айни ва аҳолии ноҳияи кӯҳистони Масчо аз роҳе истифода менамоянд, ки ҳамасола дар натиҷаи боришоти зиёд ва баланд гардидани сатҳи оби дарёи Зарафшон хароб мегардад. соли равон бо дастгирии сохторҳои дахлдор барои соҳил мустаҳкамкунӣ ва бартарафсозии мавзеъҳои хатарнок тадбирҳои судманд анҷом дода шуд. гузориши Фарҳоди Раҳмат. масофаи роҳи автомобилгарди ноҳияи Айни то даромадгоҳи ноҳияи кӯҳистони Масчо 55 километрро ташкил дода, сокинони 3 ҷамоати деҳоти ноҳияи Айни, меҳмонон ва инчунин тамоми аҳолии ноҳияи кӯҳистони Масчо аз он истифода мекунанд. ҳамасола бо сабаби дар чанд мавзеъ фаромадани сангу хок, канда шудани коҳпора ва баланд шудани оби дарёи Зарафшон, ронандаҳо ва мусофирон ба мушкил дучор мегарданд. ин мушкилот солҳост сокинони 3 ҷамоати деҳоти ноҳияи Айни ва аҳолии ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ, инчунин дигар ронандагону мусофиронро дар ин масир азият медиҳад. хусусан дар давраи тобистону тирамоҳ ҳаракат дар ин роҳ беҳад хатарнок мебошад, зеро дар натиҷаи баланд гардидани сатҳи дарё чанде аз минтақаҳои роҳро об вайрон менамояд ва рафтуомад тариқи он қатъ мегардад. аз 493 километри роҳҳои дар истифодаи сокинон қарордоштаи ҳудуди ноҳияи Айни, 335 километри он дар мувозинаи муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия вогузор гардидааст. мана имрӯз дар километри 22-24 ва 32 километри роҳи Айни кӯҳистони Масчо 8 адад техникаҳои пуриқтидори муассиса омодаи кор ҳастанд, ки корҳои барқароркунӣ идома дорад. аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Айни 3000 литр барои бартараф кардани минтақаҳои осебпазир сарфа карда шуд. ба хотири пешгирӣ намудан ва дар ҳолати мунтазам нигоҳ доштани мавзеъҳои осебпазири роҳи Айни кӯҳистони Масчо дар километри 22-24 имрӯзҳо аз ҷониби кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Айни бо истифода аз техникаҳои пуриқтидори роҳдорӣ бо васеъ намудани қисматҳои роҳ, корҳои барқарорсозӣ ва соҳил мустаҳкамкунӣ идома дорад. муассиса тасмим гирифт то баланд шудани сатҳи дарё қисматҳои осебпазири роҳи мазкурро бартараф намояд. аз ҷониби вазорати нақлиёт барои анҷом додани корҳо як миқдор маблағ ва 5000 литр сӯзишворӣ ҷудо гардидааст.
ҳамзамон раиси вилояти зод ин мушкилотро ба инобат гирифта барои суръат бахшидан ба корҳои барқарорсозии мавзеъҳои зикр гардида 10,000 литр сӯзишворӣ аз ҳисоби маблағҳои буҷаи вилоят ҷудо намуд. кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Айни талош доранд бо анҷом додани тадбирҳои судманд аз ҷумла барқарорсозии роҳ ва соили мустаҳкамкунӣ рафту омади бе мамонияти ронандагону мусофиронро таъмин намоянд. дар ноҳияи Темурмалик тибқи нақша чорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар як қатор иншоот корҳои сохтмонӣ идома дорад. тибқи нақша то ҷашни умумимиллӣ дар ноҳия 148 адад иншооти нав бунёд карда мешавад. гузориши худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид. имрӯзҳо дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон иншооти гуногуни маъмурию маишӣ ва савдову хизматрасонӣ бунёд ва таъмиру таҷдид мегардад. то имрӯз 27 иншоот сохта мавриди истифодабарӣ қарор дода шудааст. дар 113 иншоотҳо корҳои сохтмону таъмирӣ ва аз набарқароркунии иншоотҳо идома дорад. мавриди истифода қарор додани меҳмонхонаи дорои шароитҳои муосир ҳамчун иншооти ҷашнӣ метавонад баробари зебогии маркази ноҳия ҳамзамон хизматрасониҳои сатҳи баландро ба меҳмонони дохиливу хориҷӣ пешниҳод намояд. иншооти мазкур бо харҷи 420 000 сомонӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Лутфулло Қармишев бунёд карда шуда аз ду ошёна иборат мебошад. мо тасмим гирифтем ки дар ин сол як меҳмонхонаи замонавӣ барои тамоми сайёҳони хориҷӣ ки ба ин ноҳия ташриф меоранд сохта ба истифода диҳем. дар маркази ноҳияи Темурмалик бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ айни замон корҳои сохтмонӣ дар маҷмӯаи хизматрасонӣ бо харҷи 600 000 сомонӣ мароми тоза дорад. маркази хизматрасони мо аз кошонаи ҳусын сартардошхона дилхушкунии кӯдакон иборат буда кӯшиш дорем ки дар оянда майдончаи варзишӣ ҳаммом сохта ба истифода диҳем. дар ҷамоати деҳотӣ ба номи бобоюнуси ноҳия бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 42 иншоот ба нақша гирифта шуда дар қисми аз онҳо корҳо идома доранд. бунёди қасри фарҳанг бо 260 ҷои нишаст бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар деҳаи Чилча метавонад барои сокинон тӯҳфаи арзанда дар ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ гардад. дар деҳаи Чилча ози сохтмони мағозаи тиҷоратӣ бунгои тиббӣ ва дорухона, ҳаммом, сартарошхона аз қабили толори варзишӣ ва майдончаи варзишӣ сохтмонашон идома доранд. тибқи нақша бояд то истиқболи ҷашни бузурги миллат дар 7 ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Темурмалик ҳам аз ҳисоби буҷа ва ҳам аз ҷониби соҳибкорон бунёди иншооти барои сокинон зарурӣ аз қабили марказҳои савдо, бунгоҳҳои тиббӣ, кошонаҳои ҳусон, майдончаҳои варзишӣ ва ба монанди инҳо дигар иншоотҳо идома дошта нафарони зиёд ба корҳои сохтмонӣ ҷалб гардиданд. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Темурмалик, Ахбор. бар асари ҳамлаи силоҳбадастон ба 3 минтақаи аҳолинишини Нигерия 26 нафар сокини осоишта ба ҳалокат расида, даҳо каси дигар захмӣ шуданд. зимни амалиёти махсуси сохторҳои қудратии ҷумҳурии исломии Афғонистон дар минтақаҳои гуногуни вилояти Вардак бис силоҳбадаст нобуд карда шуд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. гурӯҳҳои силоҳбадаст ба минтақаҳои Фаскара, Донмусо ва Бастири Нигерия ҳамла карданд. дар натиҷа 26 нафар ба ҳалокат расида, даҳо каси дигар захмӣ шуданд. кормандони хадамоти дахлдор маҷрӯҳонро ба беморхонаҳои наздикии ҳодиса интиқол доданд. ҳамчунин силоҳбадастон пас аз ҳамлаи мусаллаҳона ба аҳолӣ 10 сокини осоиштаро ра буданд. тибқи иттилои кормандони мақомоти полиси Нигерия, силоҳбадастон вориди минтақаҳои аҳолинишин шуда, ҷониби одамон аз яроқ оташ кушоданд. баъдан чанд манзили истиқоматиро оташ зада, аз маҳалли ҳодиса фирор карданд. кормандони сохторҳои қудратӣ барои безарар намудани силоҳбадастон амалиёт мегузаронанд. дар музофотҳои Димишқ ва дар ои Сурия кормандони сохторҳои қудратӣ дар ҳаҷми калон, яроқ ва таҷҳизоти таркандаро ёфт ва мусодира карданд. хизматчиёни ҳарбӣ иброз медоранд ки яроқу муҳимоти ҷангӣ пайдо гардида ба гурӯҳҳои террористӣ тааллуқ дорад. кормандони сохторҳои қудратӣ ҳангоми аз назаргузаронии минтақаҳои алоҳидаи Сурия пайваста яроқ ва таҷҳизоти таркандаи худсохтро ки ба гурӯҳҳои террористӣ марбут аст пайдо мекунанд. дар шаҳри Ал-Ариши нимҷазираи Синои ҷумҳурии Арабии Миср кормандони мақомоти полис аз яроқи вазнини ҷангӣ ду ҷабҳаи террористонро ҳадаф қарор доданд. дар натиҷа 16 террорист нобуд карда шуда, чанд ҳаммаслаки онҳо захмӣ шуд. ба гуфтаи хизматчиёни ҳарбӣ, террористон барои анҷом додани амалҳои террористӣ дар минтақаҳои гуногуни шаҳри Ал-Ариш омодагӣ медиданд. низомиён дар рафти амалиёт аз террористон дар ҳаҷми калон, яроқ ва таҷҳизоти таркандаро пайдо намуданд. аз оғози соли равон то кунун кормандони сохторҳои қудратии ҷумҳурии Арабии Миср зимни гузарондани амалиёти махсус
махсус беш аз 100 террористро маҳв карданд. дар чанд минтақаи вилояти вардаки ҷумҳурии исломии афғонистон зимни гузарондани амалиёти зидди террористӣ беш аз 20 силоҳбадаст маҳв карда шуда чанд тани дигар захмӣ гардид. ҳамчунин хизматчиёни ҳарбии афғонистон 13 силоҳбадасти дигарро боздошт карданд. низомиён дар рафти амалиёт анбори яроқу муҳимоти ҷангии силоҳбадастонро хароб намуданд. силоҳбадастон ба муқоимати мусаллаҳонаи кормандони сохторҳои қудратӣ тоб наоварда фирор карданд. дар шаҳри калчугинаи вилояти владимири федератсияи россия кормандони сохторҳои қудратӣ зимни гузарондани амалиёти зидди террористӣ ду силоҳбадасти махсусан хавфнокро безарар карданд. кормандони хадамоти махсуси федератсияи россия як бинои истиқоматиро ки дар он силоҳбадастон панаҳ бурданд муҳосира карда аз онҳо дархости таслим шуданро карданд. аммо силоҳбадастон ҷониби кормандони сохторҳои қудратӣ оташ кушоданд ки дар рафти тирпаронии ҷавобӣ нобуд карда шуданд. кормандони мақомоти полис аз дохили манзили истиқоматии силоҳбадастон чанд адад яроқ ва таҷҳизоти таркандаро ёфт ва мусодира карданд. кормандони сохторҳои қудратии федератсияи россия қабл аз гузарондани амалиёти зидди террористӣ сокинонро аз биноҳои атроф ба ҷойҳои бехавф кушонданд. дар як бинои калисои шаҳри паракатуи штати минас ҷерайси бразилия тирпаронӣ ба амал омад. бар асари ҳодиса 3 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар ҷароҳат бардошт. силоҳбадасти номаълум вориди бинои калисо шуда ҷониби одамон оташ кушодааст. кормандони мақомоти полис ба маҳалли ҳодиса омада бо силоҳбадаст даргир шуданд. дар рафти муқоимати мусаллаҳона кормандони сохторҳои қудратӣ силоҳбадастро захмӣ карда ӯро боздошт намуданд. дар штатҳои техас, канзас ва оклахомаи штатҳои муттаҳидаи америка тӯфону боришот ба амал омад. бар асари офати табиӣ даҳо манзили истиқоматию маъмурӣ қисман хароб гардид. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ сокинонеро ки дар натиҷаи офати табиӣ бесарпаноҳ монданд ба қароргоҳҳои муваққатӣ интиқол медиҳанд. суръати шамол дар маркази тӯфон 120 километр дар як соатро ташкил дод. аз тӯфон ва боришот бештар штати канзас зарар дидааст. дар штати мазкур боришот обхезиро ба миён овард ки дар натиҷа садҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифт. варзиши шамол дарахтони зиёдро решакан карда ба ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо халал ворид кард. ҳамчунин тӯфон хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям намуда сокинон аз истифодаи барқ маҳрум монданд. вобаста ба ҳолати пешомада дар штатҳои мазкур ҳолати фавқулода эълон карда шудааст. дар шаҳри баварияи олмон тӯфони аксел ва боришот ба амал омад ки сабаби марги як нафар шуд. дар минтақаи гесен ва рейни шимолӣ боришот обхезиро ба миён оварда сокинонро ба мушкилӣ рӯбарӯ намуд. варзиши шамол болопӯши чанд бинои истиқоматиро хароб кард. дар натиҷаи номусоиди вазъи ҳаво дар шоҳроҳҳо садамаҳои зиёди нақлиёт ба амал омад. вобаста ба ҳолати пешомада дар чанд шоҳроҳ ҳаракати нақлиёт ғайриимкон шудааст. барои бартараф кардани оқибатҳои тӯфон ва боришот кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. калонтарин ширкатҳои истеҳсоли маводи ороишӣ, доруворӣ, маводи ғизоӣ ва бозичаҳои кӯдаконаи давлатҳои иттиҳоди аврупо ҳангоми истеҳсоли маҳсулот меъёри бехатарии маводи кимиёвиро риоя намекунанд. бо ин роҳ ширкатҳои мазкур миллионҳо тонна маводи кимиёвиро истеҳсол мекунанд. дар ин бора намояндагони оҷонсии аврупо оид ба ташхиси маводи кимиёвӣ зимни гузарондани ташхиси маҳсулоти ороишӣ ва дорувории ширкатҳои бузурги кишварҳои иттиҳоди аврупо гузориш доданд. аз рӯи маълумоти намояндагони оҷонсии мазкур зимни тафтишот муайян гардидааст ки 700 номгӯи маводи ороишӣ ва дорувории ширкатҳои бузурги истеҳсолӣ аз 3 тои он ба меъёрҳои бехатарии маводи кимиёвӣ ҷавобгӯ нест. тибқи иттилои коршиносон дар ҳудуди олмон 940 навъи маводи ороишии ширкатҳои иттиҳоди аврупо ки фурӯхта мешаванд ба талаботи меъёри бехатарӣ аз лиҳози сифат ҷавобгӯ нестанд. дар робита ба ин намояндагони оҷонсии аврупо оид ба ташхиси маводи кимиёвӣ аз ҳукуматдорони кишварҳои иттиҳоди аврупо дархост намуданд ки барои рафъи камбудиҳои ҷойдошта ва мутобиқ намудани сифати маҳсулоти истеҳсол кардаашон ба меъёрҳои байналмилалӣ чораҷӯӣ намоянд. дар минтақаи метлакатлаи штати аляскаи штатҳои муттаҳидаи америка ҳавопаймои хурд суқут кард. бар асари ҳодиса 2 нафар ҷон бохт. тайёраи хурд пас аз чанд дақиқаи парвоз ба фалокат дучор гардидааст. сабаби ба садама дучор шудани ҳавопаймои хурд дар сар задани нуқсони техникӣ арзёбӣ мегардад. дар минтақаи восхеми полша гирдбод ба амал омад. дар натиҷа 100 манзили истиқоматӣ хароб гардид. офати табиӣ хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда сокинони чанд минтақа аз истифодаи барқ ва оби нӯшокӣ маҳрум монданд. гирдбод дарахтони зиёдро решакан карда ба ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо халал ворид намуд. кормандони хадамоти дахлдор аз минтақаҳои зери хатари офати табиӣ қарор дошта сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд.
идомаи ахбор. сокинони деҳаи кирови ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо сабаби норасоии оби полезӣ то имрӯз дар қисмати бештари заминҳои корам кишти ягон намуди зироатро нагузаронидаанд. тавре сокинон иброз менамоянд норасоии об аз моҳи сентябри соли гузашта ин ҷониб вуҷуд дорад. гузориши таваралли соҳибназар ва искандари давлат дар ин хусус. طبق مراجعت ساکنان دهه کیروی جماعت شهرک گلستان ناحیه جلالدین بلخی وابسته به مشکلات اساسی ساکنان و خواجگیداران نارسایی آب هم نوشاکی و هم آب پالزی به این موضع تشریف آوردیم. به گفته هلدانها از این زمینهای هموار و کارم میتوان حاصل بلند دلخواه زراعت را به دست آورد، ولی متاسفانه نارسایی آب پالزی برای چنین مقصد دست نمیدهد. این همین زمینی که دیده استین پخته سفید میکردیم سالای اتفاق بدگیده همین ماشینای پخته چینی می اومد ایمو بالا تا نیم سر رفتن بونکرش پر میشید به حد همین زمینای حاصل خیزن این زمینا تا 48 52 سنتینری حاصل پخته میتیا 10 بالا زمینه این زمینا شور زمین نیست حالا اون که او در زمینای شور رفته است پارنم یک هکتار پخته یک دونه پخته گرفته نیستم سالایی که او بود 1.5 گکتار 8 تا 9 تن پخته میسپاریدم پارنا 500 کیلو سپاریدم اینا اوستا اومده هیچ شده انا این سال او ندادن که پخته ما او بودم ای مهم مرد سفالکش انا می قخستای تای همو در پخته زور زساده میرم زورا مینم او نمیته. این زمین ها از سال 1966 تا این جانب زمینات های حاصل خیزی ناحیه و جمهوری بودند. با گفته ساکنان این زمین ها سالهای 65 عصر گذشته توسط مهنت و زحمت زیادی پدران از خود کرده شده و به گردش کشاورزی درآورده شده است. امروز هم برای به گردش کشاورزی درآوردن زمین های بیکار خوابیده از جانب دولت و حکومت کشور چاره‌جویی کرده می شود. ولی با دیدن چنین حالتی از استفاده دور ماندن زمین های حاصلخیز و به خارزار تبدیل یافتن و چراگاه گردیدن آنها، خشک شدن درختان بسیار ساله، تشنه‌لب گردیدن کشته های مرد دهقان و بیکار ماندن خواجگیداران در دهه کیروی جماعت شهرک گلستان ناحیه جلالدین بلخی سالهای زیاد به میان می آید که مسئولین ناحیه تشکیلات و اداره‌های ساحه از این حال آگاهی داشته باشند. ما در اینجا 28 خواجگی دهقانیم. در این 28 خواجگی دهقانی 150 سرمایه‌گذار است، یعنی که 150 جای کاری است. این جای کار اگر که او باشه همین مثال ما را تامین کنن مثال همین خلق دسته کشت میگیره این زمینا ایروی بیاوی را یگون چکده نمیتونه نمیجده یک بالای تپه که درفته زندگی داره در اینجا چیکار کنه دیگه خیلی این مول زندگی کسیم در این محل اینا درختو را دیدین حالشون را دیدین همه قاقشید رفت. میدانی که این حال ما قرار داریم در نظر اول گویا در اینجا غومای هر گونه خار جانتاق کاریده باشند، ولی در اصل در اینجا دهقانان پخته کشت کردند که تا امروز یگان قطره آب در اینجا نآمده است و باوری امیدی دهقانان از کشته های خود کنده شده است. دهقانان با باوری ابراز می نمایند که اگر امروز با آب پالزی تامین باشند از این زمین ها حاصل بلندی 2 تا 3 زراعت را به دست می آورند. این پخته را ای کوریدگی ایسه این ای 25 مرد تو حاضر این آب آمدگی نیست میده. حالی پخته را ببینید اینا آب دیدگی نیست، چیزی که برآمدگی باشه با آب باران برآمدگی اینا. پولی دولت تسلیمات کردن میمونه ایسه ولش میشکنه ایسی کرشاتگوش کار نمیکنه انا حالت انا میخیله. مشکلات جای داشته در دهه کیروی ناحیه جلالدین بلخی اگر باعث نگرانی هم باشد ولی به گفته ساکنان راه حل آن چندان دشوار نیست، ولی برای این کم مسئولیت و توجه لازم می آید. مسئولان ناحیه از همین موضوع ها خبر میگیرند، واقف هستند از همین حالت کار و فعالیت دهقانان، شرایط آنها. اگر خبر میگیرن به این حال میرسید از 15 سپتامبر سال 2018 آب نیست. پس او دهقان از او زمین چه میکردن لازم؟ برای معلومات گرفتن به اداره کمیته زمینی ناحیه تشریف آوردیم. مسئولین از چنین حالت آگاهی ندارند. در اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری نیز حالت جای داشته را با سبب‌های گوناگون، گرانی تعمیر و خریداری قسم‌های احتیاطی پایگاه‌های آبکش و از سبب زود به آگاهی قطع گردیدن قوه برق و از کار برآمدن پایگاه‌ها و موافق آیین‌نامه فعالیت نکردن اساسیات‌های استفاده برندگان آب معنی داد کردند. تورعلی صاحب نظرов، اسکندر دولتов از ناحیه جلالدین بلخی برای برنامه اخبار.
бинобар сербориш омадани баҳори имсола дар ноҳияи зафаробод нашъунамои алафҳои табиӣ ва майдони юнучқа хеле хуб ба назар мерасад. имрӯзҳо коргарону иҷрокунандагони кооперативҳои истеҳсолию тиҷоратӣ ва саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқони ноҳия барои таъмини чорвои ҷамъиятӣ бо хӯрок дар фасли зимистон ҳарчи бештар ба захираҳои хошоки дурушт ва сершира машғуланд. гузориши мазбутбоб озода аз ноҳияи зафаробод. کارگران کооперативҳои истеҳсолии тиҷоратӣ ва саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқони инфиродию оилавӣ ҳамасола дар ноҳия наздики 22000 гектар зироати ғалладонагӣ, 14500 гектар пахта, 1000 гектар сиёҳдонамо офтобпараст ва дигар зироатҳои техникӣ, 1000 гектар полизиҳо, 420 гектар ҷуворимакаи донӣ, 202 гектар пиёз ва 150 гектар картошка киштупарвариш карда ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. дар ноҳия зиёда аз 4000 гектар юнушқазор мавҷуд аст ва ҳамасола боз даҳҳо гектари дигар юнушқа кишт карда мешавад ки соли 4-5 маротиба дарав ва барои аз зимистон солиму фарбеҳ баровардани чорвои ҷамъиятӣ захира мегардад. соли равон бинобар себоишии моҳи апрел баробари алафҳои худрӯй нашъунамои майдони юнучқа низ хеле хуб шуд ва имконияти 6-7 маротиба даровидани хӯроки сершираи чорво ба даст омад. бо мақсади иҷрои дурнамои дусолаи захираи хӯроки чорво имрӯз дар саҳроҳои нопайдоканори ноҳия дарав бо авҷи тоза идома ёфта истодааст. дар ин раванд саҳмдорони хоҷагии деҳқонии сарез бо ҷаҳду талош меҳнат менамоянд. хоҷагии мазкур дорои 18 сотих майдони умумӣ буда дар 8 гектар юнушқа кишт карда шудааст. бо истифода аз рӯзҳои офтобии фасли баҳори нозанин майдони мазкур дарав ва хушк гардонида тавассути техникаи тойбанди ҷамъоварӣ ва ба анборҳо интиқол меёбад. ба ақидаи мутахассисони соҳа дар ҳолати ба саҳлангорӣ роҳ додану пас аз хушк шуда ба бедаму бадал гардидани юнушқа дарҳол ғуничӣ накардан гули беда рехтаву ғизонокияш пас мегардад. имсол ба туфайли хуб омадани обу ҳаво мо бе об дарави якумро қариб ки ба анҷом расонда истодем. аз ҳар як гектари замини юнушка мо то 200 дона пресс гирифта истодем. бо мусоид омадани серборишии аввали баҳори соли равон дар ноҳия ба таври таҷриба дар майдони 150 гектар картошка кишт карда шуд. маврид ба зикр аст ки обу ҳавои ноҳияи зафаробод беҳад гарму хушк аст. картошка бошад зироати намию салқини дӯст аст. кишоварзону саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқони инфиродию оилавӣ аз марҳамати табиат баҳравар гардида имсол кишти картошкаро васеъ гардониданд. нашъунамои картошказори қитъаҳо хеле хуб аст ва дарак аз ҳосили фаровон медиҳад. мазбути бобозода аз ноҳияи зафаробод барои барномаи ахбор. дар ноҳияи шамсиддин шоҳини вилояти хатлон маъракаи дара ва ҷамъоварии алафҳои табиӣ рӯз то рӯз вусъати тоза пайдо мекунад. дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти сари чашма даравро тариқи ҳашар бароҳ мондаанд ва хоҷагидорон азм доранд ки нисбат ба соли гузашта 2 баробар зиёд хӯроки чорворо захира намоянд. гузориши раҳматалӣ назрӣ аз ноҳияи шамсиддин шоҳин. ҷамъоварӣ ва захира намудани хӯроки чорво барои фасли зимистон яке аз масъалаҳои муҳими рӯз буда бо мақсади пешгирӣ аз талафёбии чорво ва сари вақт анҷом додани ин маъракаи муҳим аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шамсиддин шоҳин ба ин масъала диққати ҷиддӣ зоҳир карда мешавад. айни ҳол дар ҷамоатҳои деҳоти сари чашма ба номи нуриддин маҳмудов ва дашти ҷум маъракаи дара ва ҷамъоварии алафҳои табиӣ муташаккилона ҷараён дорад. дар хоҷагиҳои ҷамоатҳои деҳоти сари чашма бошад даравро тариқи ҳашар бароҳ монданд. хоҷагии деҳқонии сино 2011 дорои 1600 гектар заминҳои чарогоҳу ғайрикишоварзӣ буда хоҷагидорон ба парвариши чорвои калони шохдор ва моли майда машғуланд. дар талу теппаҳои ин мавзеъ имсол алаф фаровон аст ва онро тариқи ҳашар бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ ва дастӣ ҷамъоварӣ карда истоданд. мо дар мавзеи сафедашти деҳаи гулистонии ҷамоати сарчма қарор дорем ва имрӯз дар инҷо ҳашари умумӣ барои ҷамъ овардани хӯроки чорво захира кардан мо ҷамъ омадем ва аз имсол ки бисёр соли мустоид омад барои мардуми деҳқон дар инҷо мо хариб то имрӯз 250-300 тонна алафҳои табиӣ захира намудем. аслан ҷамъоварӣ ва захираи хӯроки чорво барои аҳолӣ ва хоҷагиҳо талу теппаҳо ва заминҳои юнушқазор ба шумор меравад. айни ҳол сокинон бо истифода аз шароити мавҷуда ҷамъоварии алафу гиёҳҳои табииро мувофиқи тавсияи мутахассисон ба роҳ мондаанд. бо мақсади саривақтӣ ва беталаф ҷамъоварӣ кардани хӯроки чорво дар ноҳия ситоди доимоамалкунанда фаъолият дорад ва кишоварзон мақсад доранд ки барои 2 соли оянда хӯрока захира намоянд. хоҷагидорон аз рӯи
тавсияи мутахассисон амал карда ҳамаи чораҳоро меандешанд то дар фасли сармо ба мушкилие дучор нагарданд. бо ин мақсад имсол дар ноҳия беш аз 40 000 тонна хӯроки чорво ҷамъоварӣ ва захира карда мешавад. раҳматалӣ назри эраҷи қурбоналӣ, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, ахбор. бинандаҳои гиромӣ, чунин буданд хабаргузоришҳое ки то ин лаҳза ҳамкорони мо омода намуданд ва манзури шумо намудем. саломат бошед.